салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, падарон ва модарон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародаро, пеш ҳамин видеоро тамошо кардан аввал класс монед ва баъдан подписатсия кунед, то ки дигар бародаро бифаҳманд ва то чени зур аст, ҳарчанде ки зудтон мерасад ба дигарро ҳамин хабарро бирасонед. иншоаллоҳ ин хабаре аст ки ба ҳамаи мову шумо фоидаовара. боварӣ дорам ки ин хабар ба бисёр бародаро ва модаро хизмати калон мекунад бародаро. ва баъдан ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад, ҳар нафаре ки дар ҳар куҷо кор мекунад, фарқ надорад дар Питер, дар Казан, дар фарқ надорад, умуман дар ҳамин Россия, дар куҷое ки кор мекунед бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳамин номерои Viber, WhatsApp ва имо мақсад кадомиша дошта бошед, шумо мода равон кунед. новобаста шумо кор тоғрӣ кардан метонед ё наметонед, фарқ надорад бародари азиз. шумо бинависед ки ба як бигем ки тексти кӯтоҳ да ман фалони фалони дар фалон ҷо кор мекунам, фалон кор ва номерои телефонтон ҳамин хел кӯтоҳ карда бинависед бародари азиз, фақат ба тариқи SMS. аз шахсоне ки мақсад Viber, имо, WhatsApp хел чизо надоранд, ҳамин ҳар се номеро бародари азиз, шумо ҳамчунин кӯтоҳ карда ман фалони фалони дар фалон шаҳр фалон кор мекунам, номерои телефонтона бинависед, роӣ кунед бародари азиз. хулоси гап барои чӣ ба тариқи телефон гуфтам? ба хотире ки шумо як ҳазор нафаре мо ҳамаи зангҳои телефонро бардошта наметонем бародари азиз, камтар мода мушкиле. барои ҳамин мушкилиро осон кардан аз шумо хоҳиш мекунам фақат ба тариқи SMS бародари азиз. мо ҳамаиро ба қайд мегирем ки дар кадом мисол шаҳри Санкт Петербург ҳамаро алоҳида ба қайд мегирем, шаҳри Казан алоҳида ба қайд, умуман ҳамаи шаҳрҳоро дар алоҳидагӣ ба қайд мегирем. ва баъдан ҳар шаҳрванде ки мода муроҷиат мекунад барои кор бародари азиз, мақсад як нафар занг мезанад, мегӯяд ки ман дар Санкт Петербургу макаҷой омада кор дар кора ё квартира дар кора. хоб бародаро, мо мегирем рӯйхати бародарое ки ё хоҳарое ки дар Санкт Петербург ҳастанд, як лафз занг мезанем ва мепурсем, масалан шояд дар мобайни шумо ягонтад кор туғрӣ карда метавонед ё шояд дар мобайни шумо ягонтад квартира дорем бародари азиз. ба хотири ҳамин ин яъне дастгирӣ якдигар мешавад. ва умуман бигирем дар очиради аввал бигем занҳову модарову хоҳарои мо бародари азиз, мо бояд кӯшиш кунем ки модаромона хоҳаромона кӯшиш кунем бояд дар бари худмон кор кунанд бародари азиз, на дар пеши ягон миллати дигар бародари азиз. ба хотири ҳамин модар хоҳарое ки мо ба кор таъмин мекунем, мақсад мегирем барои як модар кор ёфтем, дар ӯ кор ҳуҷҷат дар кора, лекин модар ҳуҷҷат надорад ё хоҳар ҳуҷҷат надорад, мо ҳамин модара ё хоҳара мо ҳуҷҷатҳошонро тайёр мекунем, яъне патентшон мекунем, дар дасташон метем, ҷои корро мебарем, таъмин мекунем бародари азиз. ва баъдан аз ҳамиҳо хоҳиш мекунем ки ҳамун суме ки мо дар ҳамин документҳои ҳамиҳо расход кардем, мо обратно биёрам дар ҷош бимонад, яъне ин қарзи ҳасана мешавад, то ки мо ба ягон хоҳар ё ба ягон модари дигар хизмат кунем, яъне кори ягон бародар ё модари дигарро буд кунем бародари азиз. ба хотири ҳамин ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дастгирӣ кунед, видеоро дар ҳамаи ҷо паҳн кунед, чи дар Facebook, ВКонтакте, Одноклассник, то ки тамоми бародарои муҳоҷир бибинанд, мо якдигармона дастгирӣ кунем. ва баъдан дар ин проект мегем ё дар ин лоиҳа мегем бародаро дар ҳақи дуо кунем ки худованд моро сабр бита ва пуртоқат бошем ва содиқона хизмат кунем бародари азиз. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.